Салом алейкум мардуми ғариб, салом алейкум ҳама каса. Чӣ хелен тенҷен сӯзен барда менохӣ. Хай ништяка, короче чақчақа сар мекунем, чақчақ инами барадаи занакфелда. Гӯш кӣ, барада. Ту мегарди меги ки тепача бестен, ҳаму бишапатон. Чӣ хелай ту тепача бести, ҳаму қадар мардум тира бишапа. Мешавата? Нормалия? Маъқулаед, натури ту да маъқула ё не? Ту мирғ мехези да байни мардум видео мекунӣ, хайп мекунӣ хита тепача бестен, туда бестен, суда бестен. Ту ақл медошти ҳамига гам мезади. Фикр кунед, ҳама одам гуфтеса ки бародарои ғариб шумо тепача бесте, ҳами блогер шуморо мисол бикунанд. Шумо да ҳами гап чӣ ҷавоб мегӣ? Амура патинут кунед ба худо. И мирғай, гӯш ки, як ҳали ҳаромат хест, биромад хичат ранги ҳами мор бори тов дод да байни и сизад, ӯ сизад, натонист короче ягон кор карда, хай ягон бало мекуна ранги ҳаму бори ягон одами худаш да мошина метия. Ваям одами худаш да бировар додак, ту хести и гапа гуфтӣ ки тепача бесте бишапатон. Ту тепача бес, мо тира бишапем, нормалия, ништякай короче. Ӯ да маъқулай ки и гапа гуфтагиай. Ту да маъқулай значи тепача бести. Хаб набесте. Шумо ғариб, шумо беғарибо ки ҳич кай. Да ходи шумо ку ҳаматон ку нами любой блогеро гӯш куне. Кадоме розыгриш мекуне ку да хотон ҳама айн ами бародарои ғариба фаҳмидесте. Так что барада занакфели та бас ки. Ба худо қасам ку ту кунта да иси то меди да иси. И просто ако ака ранги фелиш ранги қанҷоқай ака Юсуф амераса розыгриш вая зад хай натунист қарда бода иза. Ту бародарои ғариб да чӣ кор дорӣ карда тусик тана дай ғарибо айтра. Ту гӯш ки барада бо мегумаде мусурка да худи Германия нагард бихе биё қатӣ иҷа галза ку ту биё ин аҷа хита ки мегирӣ ку билет мехарем ина майли мо билет мехарем. Ту моро абхорат кардӣ, иқа бародари моро абхорат кардӣ ки тепача бесе то што блогер шуморо лағат куна ки фребтон кард. Ту фреба якин ту бироварди мошенник, ту фреб карди мардума. Розыгриша ту бироварди, қанҷиқира ту бироварди, да ҳама блогеру қанҷиқира ту ёд додӣ. Ту да ҳаёт ту бояд айнам гапи ҷавоб бигир адной. Да ҳаёти мирғи. Ту бояд ҷавоб бигир. Ту ҳаёта мирғи бигем мешава. Мешава, ин мирғи бигем мешава, не натури ин мирға. Ту бояд бахшиш пурсӣ инами гапда. Инами гапда ту бояд бахшиш пурсӣ. Рустами калат хез гуфт мада мошолло пошолло накуне, наъузу биллоҳ изо намекаше. Айрӯи сум бардоштагиатон дига намедонед чӣ гап зане. Худозадо камтар бас куне. Мардум бовар накуне ёда розыгриша мекуне. Охи ман махинатсия байни шуморо медонам шумо чӣ кор мекунед. Бигире ку охи шумо и қадар розыгриш кунед, и қадар бесум куне сум гарени суми мардума ку суми мардума шумо ҷафида гирифтесте. Ку и қадар хайр куне, и қадар гарение. Ку биёе я мардуми да Москва хоб будагӣ да карантина ёрдам куне ятид. Ку биёе я мардума шумо я бор ёрдам куне да карантин хован. Кани мардагитон ба фақат ба инами хали видеокунитон мардагитон ба ҳамия. Мардуми хали бесте у хали бесте ту занакфел гавзанира аввал ёд биги ба гавза дару баруи камера фаҳмидӣ. Ту бояд анами гапа ҷавоб бигирад. Ту бояд ответа бидӣ ки штоби ту бахшиш пурсӣ, бахшиш напурсӣ ба худо қасам тамошо. Ту бояд мирғ ту бояд бахшиш пурсӣ. Я гапи дига местамида ки блогеро язнаи шумо чӣ мо язнаи шумо будем то вақта не мега ки ана гап мо язнаи шумо ягон тарна будем мега ки блогеро язнаи шумо нестам. Мо язнои шумоем агане. Ина мо язнои шумоем, шуморо дастгирӣ мекунем. Зора мекуне ба илтимос подписаться куне колокольчика ис ус поделиться мо инам қападешка кардем шуморо ина нигоҳ ки ҷавоби инами қападешка мо шише нигоҳ ки охир да омадем моро мега ки тепача бесте бишапантон инами ха бародари ғариба меги бародаро ба худо қасам инами одам бояд ҷавоб бигад инами гап. И мирғ короче нашидеста ягон корш баро нагирифтеста хича хайп кунида гузаштеста ҳами қайд монда и гапои ту маънеш медонӣ чи аю да зур биза дод биза ранги қанҷиқо борин бигард бигӯ ки
Мада подписаться кне ма хайп кадестам. И не мига па бугуку ты да у бехтара чем майока куна исы Та толдудан ҳамон исы клипет ки бугума толдудан. талбандаи ма гадоим радной бугумайнем хелем короче надорум вазият мепартоян та 1 рублай 2 рублай 100 рублай барои нем кору непа неки то что ты фреб наки мардума ты чи дар пура чи зурудума дай ты қа мардума фреб мекини Не, ты барои ини мақсади ини мига па ты гуфтанат барои чи буд? Чи мақсад дошти ты гашти ини мига па гуфти ки те падя бесте бишапатун. яваха мигуфта буд ки ма дига гон удам да кор намегирам короче ба Не, и кор гирифтеста, и ты ҳози ты бо сар кади короче занакфелита, фаҳмиди? Тыра ба фикри мошинот ба савдо нарафтеста, ё ки границаҳо маҳкама, фаҳмиди? Ранги медони чи? Ты ранги медони ки подход кадести? Ранги Dolce Gabbana, фаҳмидести? Саша Москва айти да созае бо. Саша Москва айти да созае. Ты ку ҳамиқа корот мондага, ты у ришта битрош, натури ты ришта битрош. ответ бити аккурат кини Ты аккурат мекини. бача инстаграм иқа духтара бача тамошо мекунам майли бо ты билад Ты одам намеши да короче, ты вообще одам намеши. Тыра ку ба номи Аллоҳ қасам кадоми падешка мекина ку у одам ку ақл надора. Аудитория ты ку ба худо қасам аудитория ты ку ҳичи набоша ку ҳамаш ғарибай. Аудитория ты ҳамаш ғарибай, фаҳмидесте? Кали ҳаромта ону кали Рустами ҳаромта инемиқа мардуми ғариб дастгириш кард. Худозада як бор пули хайр накард ки бари ҳамон мардум дар карантин ховай, ҳамон мардум дар як вай кине. Кани хайртон? Кани и қадар манманӣ мекине, гав мезане ку рӯ ба рӯи видеои пишти монитор зурен. Ку бирра ятат ку хайр кида мардум. бо калас мега ки 1000 сомон бой мете ичи. Не, мега 1000 сомон чия? Шуни одам медара кор. Ты рапли намиёфти рапли кини ку бо меги 1000 сомон чия? Бимбир ба амрӯз. Барада гӯш ки барада ты сар кади розигриша, фаҳмиди? Розигриша ты сар кади ҳамара ты отравит кадагӣ ку ты гунаҳгор ҳамиҷа тыи, фаҳмидести? Розигриша ты намекади, мошинбозира ты намекади, фаҳмиди? Мирғита ты намекади ку и қадар мардум намекадозӣ. Айрӯи шумо борин беақлои далбаёбо мардум мехеза 1000 сомон 2000 яхелиш 5-6 та билета мехара барои чи ки бибира не. Уна оша диди ки уна худат видеоша мондай. Аудира гирифт, специально аудира вибрат кард гирифт, да одами худаш дод. Рустами Калчам ҳами кора мекина. Тирам ҳами кора кадагӣ. Барадаи занакфел бо мегум таки баски занакфелита. Так то бахшиш бирцаимқа мардум. Ту гуфти ку тепача бестам, тепача бесте биша. мардуми ғариба ту гуфтагӣ ҷавоб мегӣ дар ин гап ту бояд бахшиш пурсӣ. Ты тепача мести ку мешапанӣ. Фаҳмиди мирғ. Давай короче. Бародарот вообще падешка накинем хеле одамура. Пидр бла. Давай. Ты занакфели короче. Боши марғ бля.